ҳамин ҷинҳо доранд кофиру доранд мусалмон. кофирош ба бадани мусалмонҳо даромада ғулом карда ҳамун одамро зер контроли худ мегиранд. аммо ҳамин мусалмонош метавонанд ки дар бадани кофир даромада зер контроли худаш гирад ғулом карда. ҷинни мусулмон, ҷинне ки масалан хоҳ ислом қабул кардааст, хоҳ падару модараш мусулмон буду, ина мусулмонзода ба дунё омад. ҷинни мусулмон вақте ки ба бадани одам медарояд, пеш аз даромадан ӯ кофир мешад, баъд медарояд. Мусулмон наметавонад даромада. барои чӣ кофир мешавад? Масалан касе ки пеши фолбин мерад, кофир мешавад. ва фолбинам то кофир нашавад, илми сеҳра таълим гирифта наметавонад. худи илми сеҳра таълим гирифтанаш куфр аст. кадом инсоне ки дар қалбаш илми сеҳр ҳаст, яъне илми сеҳра медонад, лекин накардасу, фарз кардим ҳоли иҷро накард, ягон каса гармам накардааст, хунукам накарда, лекин ҳамина медонад, тариқаша медонад, ҳамин кофир аст аллакай. фақат донистан. иннама наҳну фитнатун фала такфур. мо фитна ҳастем. ҳазрати ҳоруту морут ду фаришта фуромада илми сеҳра таълим медоданд, пеш аз таълим додан гуфтанд мо фитна ҳастем. фала такфур. яъне бо таълим гирифтани илми сеҳр кофир нашавед. ва инсонҳо гашта гашта рафтан, нагирифтанд. ин илм чӣ хел илм аст ки мегирӣ кофир мешуда бошед, чӣ дар кор гирифтан, нагирифтанд. валакинна шаётина кафару. лекин шайтонҳо таълим гирифтану кофир шуданд. илми сеҳра. баъд ба инсонҳо оҳиста оҳиста ба инсонҳои дар кории худашон, касе ки ба табъашон мувофиқ аст, ба онҳо илми сеҳра таълим доданд, баъд ба инсонҳо интиқол кард илми сеҳр. илми сеҳра донистанаш худаш куфр аст. фаҳмидед? яъне як одам медонад тариқаша, лекин накардааст, ӯ кофир аст аллакай ба сабаби донистанаш. иҷро ки кард, куфраш боз зиёдтар мешад. хулоса ягон одами фолбин намешад то кофир нашавад. барои он ки яке бо дар ҳар як сеҳр куфри нав иҷро мекунад. чунки шайтонҳо мегӯянд ки фалон фалон корҳои куфрро иҷро мекунӣ, баъд мо гуфти туро иҷро мекунем, яъне фалониро ба фалони ё гарм мекунем, ё хунук мекунем, ё зарар мерасонем, ино баъд иҷро мешаванд. яъне беиваз нест. ва ин ҷинне ки итоати сеҳргар карда ба дохили як инсон медарояд, ин аввал кофир мешад, баъд медарояд. яъне ки то амали куфра иҷро накунад, худи ҳамин даромаданам аслан иҷозат нест, магарам ба роҳҳои куфр мегӯяд. бинобар ин даромадгӣ кофир мешавад. бале.